Зафира Б соли барориш 2006. Мошин вагон дӯстон, ва ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Дӯстони азиз, ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, ин дута оиначаҳои пешаш электроника, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, центр замок, мультирӯл, рӯлош лифт, пробег 212 ҳазор километр пробег. Дӯстон, мошини Германия. Ин сиденьяш лахта, дӯстон. Ин ҳолати салони қафои мошин. Хай, бисёре аз шумо як мошинои теги навеса ба навор гиритон мегиритон, ин мошинои теги навес ҳолатош хуб. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвориш бензин. Тиди яко? Дутта калиташ будааст. Расход чанд та яко? Расходаш 7 литр ба 100 километр мегардад. Ва ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 70 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 864 40 70. Ёдовар мешем, ҳуҷҷатҳои санҷиши техникӣ яксолина дорад, дӯстон. Opel Zafira соли барориш 2000. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, пробег 486 ҳазор километр пробег. Дӯстони азиз, мультирӯл. Ман ин ҳолати салони мошин, сиденьяш лахта. Боз ман инҷа люкам дорад. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расход чанд та яко? Расходаш 10 та газ киди 90 километр мегардад, дӯстони азиз. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 42 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 780 30 70. Зафира Элеганс соли барориш 2000. Ман ин ҳолати балонош. Ман ин намуд аз қафои мошин, дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш механик, ман инҷа USB плеер дорад, дӯстони азиз. Пробегаш 334 ҳазор километр пробег. Боз мультирӯл. Сиденьяш лахтагин, дӯстон. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Ёдовар мешем, дутта сиденьяҳои пеш обогрев сиденья. Ҳама наворотош ҳаст. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чанд та газ киди? Расходаш чанд та газ киди? Расход 10 та газ киди 90 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин, дӯстони азиз. Нархи мошин 40 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 910 24 24. Ягон кас нарх кард мего? 35 ка даст надодиям, дӯстони азиз. Opel Zafira Соли барориш 99. Мани намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, ойначаҳош электроника, коробкаш механик. Ва инҷа CD-плеер дорад, пробег 476 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, сиденияш лахта. Боз инҷа люкам дорад. Ҳа? Люкош кор мекунад, гуфтасем. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Гази Евро 4. Расход чанте? 7 газ киди чанте? 10 чанте мегардад? Расходаш 10 газ киди 100 километр мегардад, дӯстони азиз. Ёдовар мешим, ҳуҷҷатош яксолина, нархи мошин 48 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 901 50 52. Opel Zafira, соли барориш 2000. Мани намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, ойначаҳош электроника, коробкаш механик. Ва инҷа CD-плеер дорад, пробег 274 ҳазор километр пробег. Мултирол, дӯстон. Ва ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш Евро 4 будааст. Расходаш 10 газ ки 90 километр мегардад, дӯстони азиз. Мани ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 42 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 815 17 18. Zafira Elegance, соли барориш 99, дӯстони азиз. Мани намуди бернаи мошин. Ҳуҷҷатош то моҳи феврали соли 2022. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, ойначаҳош электроника, коробкаш механик, инҷа CD-плеер дорад, пробег 386 ҳазор километр пробег, боз мултирол. Ин ҳолати салони мошин, дӯстони азиз. Сиденияш лахтагин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Гази Евро 4. Расход чанте? Расходаш 10 газ ки 90 километр мегардад. Мани ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 45 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 678 02. Zafira Elegance, соли барориш 2000. Мани намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, оиначаҳои пеш электроника, коробкаш механик ва инҷа сидиплеер дорад. Пробег 379 ҳазор километр пробег. Мультирул, сиденьяш лахта, дӯстон, боз ва инҷа люкам дорад. Ма ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 ЭКТЕК, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чандте? Расход. Расходаш 10 газ ки 90 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 50 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 202 22 91. Дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсию домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зодрӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед, пас наворбардорони касбии студия Баҳодур дар хизмати шумо. Студия Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ба ҷашну маросимҳои шумо зинати тоза мебахшад. Аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. Телефон барои маълумот 92 899 89 89.